салом алейкум мардуми ғариб. Касоне ки граис рафтан мехоҳанд, ина барои шумо нишонаи беҳтарин меёфтем ки бародарои тоҷикхамонан хачо мебаранд меёрандтон. фарқ надорад шумо дар куҷо қарор доред, дар Москва ё ки Московский област. Шуморо ҳатман меян айхонатон мегиранд, мебаранд, бо меёранд. Мошина бародар азиз ина хитон бибинед. Мошино 4 нафара дорем, мошинои 7 нафара дорем. Wi-Fi, телевизор, ҳама чиз доранд. ва касоне ки аз номи канали мо занг мезананд, ҳатман барои шумо бо скидка мешавад. Бародар азиз, шанс айдаст надин, занг бизанед, бирен документотна соз кунед, биёед кор. аллоҳ мадарготу боша бародарзин. роҳи сафед марҳамат занг занед, кори хитона букунед.